дар ҳар мавсими гармо тоҷикистон обе ки ҳазорҳо сол ҷамъ кардааст аз даст медиҳад. Аз солҳои 1960 тоҷикистон аллакай то 30% пиряхҳои худро бой додааст. Он чизе ки шумо дар пушти сари ман мебинед, ин на танҳо ях аст, балки захираҳои стратегӣ аст ки ҳаётро бидуни он дар кишвари мо тасаввур кардан ғайриимкон аст. қариб 2 соат вақт барои ҷамъкунии об сарф мекунем. гоҳо беоб ҳам мемонем. Назира Ҷумабоева аз деҳаи зарзамини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мегӯяд, ки миқдори оби нӯшокӣ сол ба сол кам мешавад. Сокинон обро бо насосҳои дастӣ мегиранд. Аз як насос 25-30 хонавода истифода мебаранд. Обро бо ароба ва ё зарфҳои калон ҷамъоварӣ мекунанд. мана ҳамин зарфҳоро барои ҷамъкунии об истифода мебарем. барои оилаи калон об зиёд лозим аст. дар ҷои об мавҷуд аст, аммо онро истеъмол карда намешавад. бо машаққат ва ҳамроҳии кӯдакон об ҷамъ мекунем. Назира 34 сол аст ки дар ин деҳа зиндагӣ мекунад. Соҳиби 7 фарзанд ва 20 набера мебошад. Оби нӯшокиро асосан барои истеъмол ва шустушӯи либосҳои кӯдакон истифода мебаранд. барои як хоҷагӣ 100 литр низ намерасад. чорво низ дорем. кӯдакони хурдсол мавҷуданд. либосашонро бо оби ҷои шустан хатарнок аст. кӯшиш мекунем ки бо оби тоза шӯем. арӯсҳо низ барои обҷамъкунӣ мераванд. то обро ҷамъ мекунанд, зиёда аз 2 соат вақташон сарф мешавад. дар як рӯз 2 маротиба об ҷамъ мекунем. қадри ин об барои мо хеле баланд аст. ба меҳнати худ ламон месӯзад. обро эҳтиёткорона сарф мекунем. тоҷикистон дар осиёи марказӣ аз ҷиҳати миқдори пиряхҳо пешсаф мебошад. дар кишвар зиёда аз 14 000 пирях ҷойгир буда, 19 адади онҳо калонтарин ҳастанд. гарчанде масоҳати яхбандӣ танҳо 6-8% қаламрави кишварро ташкил медиҳад, дар онҳо тақрибан 460 километри мукааби оби ширин захира шудааст. аз сабаби тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо захираҳои об кам шуда истодааст. барои беҳтар дарк кардани ин мушкилот, мо аз шаҳри Хуҷанд ба ноҳияи Лахш, ки забонаи пиряхи баралмас ҷойгир аст, сафар кардем. мо дар Лахш қарор дорем. дар ин ҷо дар доманаи кӯҳҳо пиряхҳо ана чунин об мешаванд. ин ҷойборҳо замоне қисми ҷудонашавандаи пиряхҳо буданд, аммо ҳол он обест ки ҷорӣ шуда меравад барои ҳамеша. ноҳияи Лахш яке аз дурдасттарин ноҳияи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. он бо Қирғизистон ҳамсарҳад буда, масоҳаташ 4580 километри мураббаъ мебошад. дар ин минтақа забонаи пиряхи баралмас, яъне поёнтарин қисми калонтарин пиряхи ҷаҳон, фетченка ҷойгир аст. солҳои охир дар ин минтақа омадани сел зиёд ба назар мерасад. аввалин маротиба соли 2021 аз сабаби канда шудани як қисми забонаи пиряхи баралмас, сели калон омада роҳи мошингард баста шуда буд. аз маркази ноҳия то деҳаи дуртарини ноҳия рафтан тахминан 30 километри роҳро тай кардем. моро омӯзгори ҷавон, ки дар ин минтақа калон шудааст ва роҳи кӯҳсоро хуб медонист, ҳамроҳӣ намуд. як қисми роҳро, ки бинобар омадани сел вайрон шудааст, пиёда гузаштем. мо дар баландии зиёда аз 4000 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем. барои расидан ба забонаи пиряхи баралмас роҳи хеле тӯлониро тай кардан зарур аст. ҳарорати миёнаи солонаи ҳаво дар баландкӯҳҳои Тоҷикистон зиёда аз 1,5 дараҷа афзоиш ёфтааст, ки ин боис шудааст, то садҳо пиряхҳои хурд комилан нест шаванд ва минбаъд низ нест хоҳанд шуд. пиряхҳои калон бошанд, ақиб хоҳанд рафт. пиряхшиносон маълум карданд, ки дар 100 соли охир пиряхи ванҷах, ки ҳаҷмаш 750 километри мураббаъро ташкил медиҳад, фаъолона ақибнишинӣ карда, дар қисми забонияш ҳавзҳои яхӣ пайдо шудааст. канда шудани оби ин ҳавзҳо сабаби зиёд шудани офатҳои табиӣ дар минтақа гардидааст. фаррух Зайниддинов, сардори бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Лахш мегӯяд, дар як сол 3-4 маротиба сел меояд ва роҳу киштзорҳоро вайрон мекунад. инҷа як ҷангалзор буд. аз ҳам 3-4 соли ахир тамоми ҳами қариб миллионҳо теппаҳо, ҷангалзорҳо, роҳҳои мошингард ҳамаш вайрон шудесанд. ҳавзо
кафида ба ҳамин дарёча табдил меёбанд. дар ҳамин ҳолат таги ҳамин дарёча тепаро такша хӯрда ҳамин трешно пайдо мешавад, меравад пеши дарёчаро мегира, ба сел табдил меёбад. камолиддин назирзода олими ҷавони маркази пиряхшиносии агентии обу ҳавошиносии тоҷикистон мегӯяд ки дар 10 соли охир забонаи пиряхи ванҷиях аз сабаби гарм шудани ҳаво беш аз 500 метр ақиб рафтааст. дар баробари ин ақибнишинии бузургтарин пиряхҳои водии зарафшон низ мушоҳида мешавад. агар гарм шудани ҳаво чунин боқӣ монад, то соли 2100 дар тоҷикистон 50% пиряхҳо аз байн мераванд. имрӯз дар натиҷаи об шудани пиряхҳо зиёда аз 1200 кӯл пайдо шудааст ва сол ба сол шумораи онҳо зиёд мешавад. ин аз хатарҳои ҷиддӣ шаҳодат медиҳад. дараҷаи обшавӣ ё ҳолати пиряхҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон баланд хоҳад гардид, ки дар натиҷа баландшавии сатҳи оби дарёҳо ба қайд гирифта мешавад, обхезиҳо ба қайд гирифта мешавад ва баъд аз ин давра бошад давраи бо як суръати тез коҳиш ёфтани дар натиҷаи коҳишёбии масоати пиряхҳо, паст шудани сатҳи оби дарёҳо, хушк шудани баъзе аз дарёчаҳои хурд, эрозияҳои замин ба қайд гирифта хоҳад шуд, ки ин бояд гуфт ки ҳолати бениҳоят ногувор барои сатҳи зиндагии аҳолӣ дониста мешавад. оё ягон маротиба фикр кардаед ки хокбориш то ба ана ҳамин баландиҳо мерасад? соли 2021 ин хокбориш ба ванҷиях расид. ин аллакай бонги хатар аст, зеро онҳо пиряхро рӯйпеш мекунанд ва ҷилои он гум мешавад ва барф тезтар об мешавад. сабаби дигари об шудани пиряхҳо гум шудани ҷилои яхбандиҳо мебошад. дар 5 соли охир дар тоҷикистон хокборишҳо, ки дар миёни мардум боди афғонӣ номида мешавад, зиёд шудааст. пештар чунин хокборишҳо дар як сол танҳо 1 ё 2 маротиба дар фасли тобистон мушоҳида мешуд, вале дар солҳои охир ба хусус дар қисмҳои ҷанубу марказии кишвар дар ҳама фаслҳо зиёд шудаанд. бале, ҳар зимистон дар ин ҷо барф меборад, аммо ҳарорати баланди ҳаво онро зудтар об мекунад пеш аз оне ки он ба ях табдил ёбад. мувозинат вайрон шудааст. пиряхҳо ҳар сол ҳаҷми худро аз даст медиҳанд. ин ҳолат амнияти обии тамоми минтақаро зери хатар мегузорад. ай об танқисӣ мекашад, барои рӯи ҳамӣ мардум ҳосина гирифтан. муқимҷон исмоилов сокини 57-солаи деҳаи сариосиёи ноҳияи Лахш 36 сол аст ки деҳқонӣ мекунад. ба гуфтаи ӯ, дар солҳои охир аз сабаби кам шудани оби полезӣ даромади оилааш кам шудааст. ай бисоти 10-11 тонн картошка мегирӣ. 10 сол пеш як 15 тонн 16 барои об буд. аҳлиддин ҷабборов, агроном аз ноҳияи Лахш мегӯяд, назар ба 20 сол пеш деҳқонони минтақа мушкилоти обиро бештар ҳис мекунанд. ин мушкилот онҳоро маҷбур кардааст, ки барои истифодаи об навбатгириро татбиқ кунанд. мобайни ҳам кӯҳҳо оҷа чашмон меяд ҷамъ мешавад, оҷа дарёи Калон мешавад. ҳамеда канал соз карда ҳастанд бо росаи қуброи Калони 7 қишлоқ, ҳамин хоҷагии деҳқониям поёна ҳамаш айваи об метиҳанд. агар ҳама об бандада, ҳамада дигар намерасад, барам маҷбур шудем ки навбат кардаги ҳастем. ба навбат об метиҳам. як сутка ин қишлоқ, сутка дигар ин қишлоқ, сутка дигар ин қишлоқ. ин хеле мақсад ба навбат хушрӯ наза, ҳеҷ кас ғам наметиҳад за навбати васт чақа намешавем. локи вақте ки картошка талаб мена ова, уже сухтаст аз картошка бо об додан дар кор, ки уже об проблема ки мақсад навбати вая ма чиқа мерам ои вая гашта мегардон меёрам. барои сокинони деҳаҳои кӯҳӣ нест шудани пиряхҳо ин як таҳдиди абстрактӣ нест. вақте ях нест мешавад, ҷойбор хушк мегардад, чорво меравад, хонаҳо баста мешаванд. на танҳо ях нобуд мешавад, балки худи ҳаёт дар баландӣ нопадид мегардад. ҳангоми бозгашт аз баландкӯҳҳои Лахш мо низ ба сели калон дучор шудем. ин сафари мо ҷиддияти мушкилоти экологии минтақаро бори дигар тасдиқ кард. дар тӯли сафар мо бо одамоне вохӯрдем, ки дар зиндагии рӯзмарра бо камобӣ мубориза мебаранд.
назираи 34 сола аз деҳаи Зарзамин ва аҳлидини агроном аз ноҳияи Лахш ҳар кадоми онҳо шоҳиди кам шудани об ҳастанд. Ин мушкил танҳо ба ин минтақа тааллуқ надорад. дар воқеъ об шудани пиряхҳо дигар мушкилоти оянда нест, балки ин раванд ҳоло ҳам идома дорад. мо пиряхҳоро қатра ба қатра аз даст медиҳем ва ҳамроҳи онҳо ояндаи устуворро низ. вале суоли матраҳ ин аст, ки мо имрӯз барои нигаҳдории пиряхҳо чӣ кор карда истодаем? агар ҳар якеи мо дар бораи рафтори худ ҳангоми истифодаи об ҳарчи бештар ниҳол шинондан, тарзи дурусти ҷудокунии партовҳо ва муносибат бо табиат фикр накунем, дер хоҳад шуд.